ҷамъомади тантанавии таҷассумгари эҳтирому ғамхӯрӣ, меҳру вафодорӣ нисбати зан модар бо сухани табрикотии сардори мақомоти корҳои дохилии вилоят генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов оғоз ёфт. Мавсуф, ҳалимиву меҳрубонӣ, нафосату покизагӣ ва даҳҳо сифатҳои хоси зан модар бахусус милитсионер-занҳоро васф намуда, занро тароғатбахши зиндагӣ, сарчашмаи ҳаёт ва фариштаи замин унвон кард ва тамоми кормандзанони мақомоти милитсия дар шахсияти онҳо ҳамаи занону духтарони сарзамини Тоҷикистонро бо идашон табрик гуфт. дар сафи мақомоти корҳои дохилӣ паҳлӯ ба паҳлӯи мардони истода хизмат намудан ба нафъи ватан аз ҷасорати занони хушиқболи тоҷик шаҳодат медиҳад. таъкид гардид, ки сиёсати имрӯзаи давлату миллат бахусус асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қаламрави Тоҷикистон ва берун аз он ба мавқеи зан арҷ гузоштанро талқин менамояд. зеро зан модар тарбиятгари насли инсоният буда сарсабзӣ ва ободии рӯзгори аҳли башар ба занон алоқамандӣ дорад. рӯзгордорӣ ва кору пайкори занон дар ҳама ҷода нишонаи матонату қавииродагии онҳост, ки таъмингари фардои дурахшон аст. ба муносибати рӯзи модар бо фармоиши вазири корҳои дохилӣ ва сардори раёсат 30 нафар кормандзанони мақомот бо назардошти кордониву масъулиятшиносӣ дар самти иҷрои ӯҳдадориҳои хизматӣ ва сифатҳои шахсӣ бо медалу нишонҳои соҳавӣ, рутбаҳои навбатӣ, ифтихорнома ва сипоснома сарфароз карда шуданд. илова бар ин дар рафти чорабинии идона 3 нафар ғолиби мусобиқаи варзишӣ дар намуди тенниси рӯи миз, ки ба муносибати рӯзи модар ташкил шуда буд, ҳавасманд гардиданд. ҳамзамон бо дастури сардори раёсат Абдулло Навҷувонов ба хотири фароғату истироҳати бонувони мақомот рӯзи 7 март баргузории чорабинии фарҳангӣ ба нақша гирифта шудааст.